ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастаи барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Сора Холихназарова. имрӯз суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин доир гардид. дар ҷарони суҳбат сарони ду давлат маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои дуҷониба дар сиғаи шарикии стратегӣ аз ҷумла дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, низомию техникӣ ва дигар арсаҳо, инчунин мушкилоти мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалиро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин зимн ба ҷарони рушди вазъият дар Афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. ҷонибҳо бо таъкиди он ки шиддат гирифтани вазъият дар ин кишвар метавонад ҳолати умумии амнияти минтақавӣ таъсири манфӣ расонад, ҳамоҳангии минбаъдаи талошҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаашонро ҷиҳати таҳкими ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва мусоидати ҳамаҷониба ба раванди ҳаллу фасли сулҳуомези қазияи Афғонистон ҷонибдорӣ намуданд. вобаста ба ин мувофиқа ба даст оварда шуд ки тамосҳо ва ҳамкориҳои зичи миёни вазорату идораҳои дахлдори ду кишвар дар масъалаҳои таҳкими сулҳу суботи минтақавӣ идома дода шаванд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти Туркия муҳтарам Реҷеп Таyyip Эрдоган барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, хабари ба ҳалокат расидан ва осеб дидани мардум, ҳамчунин харобиҳои зиёд бар асари обхезии шадид дар минтақаҳои назди соҳилии баҳри Сиёҳ дар ҷумҳурии Туркия боиси андӯҳи амиқи мо гардид. дар ин зимн ҳамдардиву тасаллиёти самимии инҷонибро ба мардуми дӯсти Туркия иброз дошта, ба ҳалли пайвандону наздикони қурбониёни ин офати табиии фоҷиабор сабри ҷамил ва барои ҳамаи осебдидагон шифои комил хоҳонам. мавзӯи дигар, ба муносибати ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки баъди чанде дар мамлакат таҷлил карда мешавад, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як зумра кормандони касбу кори гуногунро бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардониданд. гузориши ҳамкасбонамон аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин хусус омода шудааст. 18 август дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд, мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатӣ супориданд. қабл аз оғози маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳозиринро ба муносибати ҷашни миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ таҳният гуфта, таъкид намуданд ки дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ намудани заҳмати намояндагони касбу кори гуногун ва шахсони содиқу обрӯманди ҷомеа рамзи сипосгузорӣ ба хизматҳои шоёни онҳо дар ҷодаи пешрафти соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ ва бахшҳои иҷтимоӣ мебошад. истиқлолу озодӣ бузургтарин неъмат ва боарзиштарин дастоварди миллати тоҷик баъди 1000 соли бедавлатӣ ба ҳисоб меравад. маҳз ба шарофати истиқлол дар харитаи сиёсии дунё Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибихтиёр ба вуҷуд омад ва ба ҳайси узви баробарҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид. истиқлоли давлатӣ дар сарнавишти миллати тоҷик гардиши куллӣ гардида ба мардуми Тоҷикистон имконияти нодири таърихии бунёди давлати мутамаддини ҷавобгӯ ба манфиатҳои кишвар, халқи он ва эҷоди аркони давлатдории муосирро муҳайё намуд. президенти мамлакат қайд намуданд ки чун анъана дар арафаи ҳар як ҷашн мо корҳои анҷомдодаи худро таҳлилу ҷамъбаст мекунем, хулосаву натиҷагирӣ менамоем ва вазифаҳои минбаъдаро муайяну мушаххас месозем. мо то имрӯз барои пешрафти соҳаҳои саноат, нақлиёт, энергетика, сохтмон, бахши хусусӣ, рушди содирот, азхудкунии заминҳои нави обёришаванда, кишоварзӣ, рушди сайёҳӣ, илму маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг, татбиқи сиёсати ҷавонон,
занон ва оила, рушди варзиш ва идома додани татбиқи сиёсати хориҷии сулҳҷӯёнаву созанда корҳои зиёдеро ба анҷом расонидем. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки дар амалӣ гардидани корҳои зикршуда ҳиссаи ҳар яки шумо дар ин толор нишастагон арзанда мебошад. роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат заҳмати софдилона, хизмати содиқона ва фаъолияти созандаи ҳар шахсро ба таври шоиста қадрдонӣ мекунанд. ҳамин тавр дар фазои тантанавӣ барои дастовардҳои баланди истеҳсолию соҳибкорӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ, рушди илму фарҳанг, тандурустӣ, хизматрасонӣ ва дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат бештар аз 120 нафар корманди соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар хизматчиёни давлатӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, ордени дӯстӣ, ордени шараф дараҷаи 1, ордени шараф дараҷаи 2, медали хизмати шоиста, медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 ва ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 қадрдонӣ шуданд. дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, дигар хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ ва дастовардҳои баланди истеҳсолӣ 34 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, 2 нафар бо унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, 5 нафар бо унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, 5 нафар унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, 1 нафар бо ордени дӯстӣ, 2 нафар бо ордени шараф дараҷаи 1, 13 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 29 нафар бо медали хизмати шоиста, 4 нафар бо медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. ҳамчунин тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 12 нафар барандагони ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 гардиданд. 18 марти соли 2020 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо олимони кишвар бо мақсади ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта дар муассисаҳои таълимӣ ва беҳтар кардани сифати таҳқиқоти илмӣ дар ҳамаи институту марказҳои илмии академӣ пешниҳод намуданд, ки ҳукумати мамлакат барои ҳавасманд гардонидани олимону омӯзгорони фанҳои табиӣ ва дақиқу риёзӣ мукофоти махсуси давлатӣ таъсис диҳад ва ҳар сол 15 нафар омӯзгорону олимони беҳтарин бо ин мукофот сарфароз гардонида шавад. бори аввал тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 15 нафар омӯзгорони беҳтарин соҳиби ҷоиза гардиданд. ҳамин тавр аввалин шуда бо ин мукофоти давлатӣ омӯзгори фани химияи мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Хорух Абдулбеков Алидод сарфароз гардонида шуд. ҳамчунин омӯзгори фани технологияи иттилоотии литсеи физикӣ математикии рақами 1 ба номи академик Муҳаммад Осимӣ Ачилов Ҳусейн, профессори кафедраи химияи органикӣ ва биологии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Бандаев Сироҷиддин, омӯзгори фани физикаи литсеи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷанд Бобоҷонов Ҷурабой, омӯзгори фани химияи литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Зумратов Азизбек,
профессори кафедраи химияи физикӣ ва калоидии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Раҳимова Мубашширахон, омӯзгори фанни технологияи иттилоотии литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Рӯзиева Фароғат, омӯзгори фанни химияи литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон Собиров Ҳушанг, омӯзгори фанни химияи литсеи давлатии Орёнои шаҳри Бохтар Тошуф Қобил, мудири кафедраи биологияи тиббӣ бо асосҳои генетикаи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ Ибни Сино Холбеков Мирзоҳамдам, мудири кафедраи барномарезӣ ва низоми иттилоотии донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд Худойбердиев Хуршед, омӯзгори фанни математикаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи Роштқалъа Ҷонмирзоев Эраҷ, мудири кафедраи низом ва шабакаҳои энергетикии донишкадаи энергетикии Тоҷикистон Шарипов Нурмуҳаммад, омӯзгори фанни математикаи литсеи фанҳои табиию риёзии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Шарифов Асадулло, муовини директор оид ба инноватсия ва технологияҳои нави таълимотии донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб Шоев Алмосшо, барандагони ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 гардиданд. дар анҷоми маросими мукофотсупорӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳамаи нафароне ки барои фаъолияти пурсамар дар роҳи рушду пешрафти ҷомеа аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бо мукофотҳои олӣ қадрдонӣ гардиданд, самимона табрик гуфта бо итминон иброз доштанд ки фарзандони содиқи ватан мин баъд низ имконияту қобилияти зеҳнӣ, донишу таҷриба, маҳорату малака ва саю талоши худро барои боз ҳам ободу пешрафта гардидани Тоҷикистони соҳиби истиқлол, таҳкими сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони мамлакат равона месозанд. воқеан ҳам имрӯз боиси ифтихор аст ки бо ташаббус ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба як қатор кормандони соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеаи мо мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ карда шуд. ва албатта мо ифтихор мекунем ки имрӯз дар қасри миллат аз ҷониби пешвои миллат чунин мукофотҳоро яъне соҳиб гардидем. ва як нуқтаро бояд қайд намоем ки пешвои миллат зимни баромадашон ва тақдими мукофотҳо аз дастовардҳои 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози андеша намуданд ва қайд намуданд ки воқеан ҳам имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи 30 соли истиқлолият тавонист ки ба дастовардҳои назаррас ноил гардад ва имрӯз ҳам мо мушоҳида мекунем ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеаи шаҳрвандӣ тавонистааст ки мавқеи худро дар байни дигар кишварҳои ҷаҳон яъне нигоҳ дорад ва имрӯз боиси ифтихор ҳаст ки воқеан ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои ободу зебо, яке аз кишварҳои пешрафта ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи 30 соли истиқлолияти давлатӣ тавонист ки як қатор корҳои назаррасро аз қабили корҳои ободонӣ, созандагӣ, бунёдкорӣ ва дигар корҳоро ба анҷом расонад. ва албатта пешвои миллат зимни суханронӣ бори дигар таъкид намуданд ки дӯст доштани ватан барои ободу зебо гардондани диёри азизамон Тоҷикистон, хештаншиносӣ ва арзишҳои волои миллиамонро нигоҳ доштан яъне даъват намуданд. таваҷҷӯҳи дигари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қишри ҷавонон ба ҳисоб меравад. ман ифтихор аз он мекунам ки пешвои миллат зимни супоридани мукофоти давлатӣ яъне медали хизмати шоиста ба ҷавонон
توجه کردند. من هم یکی از این جوانان به این مدال سزاوار گشتم. پیشوای ملت ابراز نمودند که در زمان اتحاد شوروی یعنی چنین قدردانی ها به جوانان کم میسر میگردید. چنین سخن های پیشوای ملت من را بار دیگر وادار نمود که بهر آباد و زیبای کشور عزیزمون تاجیکستان، بهر پیشروی تمام ساحه های جمهوری تاجیکستان سهمگزار باشیم. بار دیگر الهامی زیاد گرفتیم که برای بیشتر خوبتر آباد کردن دیارمان تاجیکستان سهمگزار باشیم. و چنین قدردانی هایی که از جانب به واسطه پیشوای ملت به ما جوانان یعنی قدردانی کرده شد، البته ما را روحیه ما را بلند برداشت و ما کوشش میکنیم که برای آبادی کشور عزیزمان تاجیکستان سهمگزار باشیم و همیشه سیاست امروزه حکومت جمهوری تاجیکستان را دستگیری کنیم. روزگاری سبز و خورم باشد استقلال، عزم بی اندازه هر دم باشد استقلال. همچو آب تازه و باد و هوای خوب در همه پهنای عالم باشد استقلال. امروز باعث سرفرازی است که یک زمره شخصانی که ارزنده بودند به توفیهای دولتی سرفراز گرداندن. از جمله این خوشبختی نصیب بنده هم شد که من با کارمند شایسته جمهوری سزاوار شدم و احساس دیگرم از آن بود که سروری دولتمون پیشوای ملتی معظممون محترم امامعلی رحمان در جنبست این جلسه خیلی سخنهای پرمحتوا و خیلی سخنهای قیمت ترین را برای ما ابراز داشتن. پیش از همه این دوست داشتنی وطن را آباد کردن در کدام یک ساحه نباشد، بگذار ادیب باشد، نویسنده باشد، عالم باشد، دانشجو باشد، کدامی که نباشد ما باید از صدق دل صمیمانه وطنمون را دوست بداریم و وطنمون را آباد کنیم. بار دیگر به همه مردم شریف تاجیکستان این جشن باشکوه مبارک باشد. امروز در شیرازه جشن فرخنده ملت عزیزمان 30 سالگی استقلالیت دولتی، گروه عمده زیایان کشورمان با مکافات‌های دولتی سرفراز گردیدند. پیشوای معظم ملتمان پرزیدنت محبوبمان امامعلی رحمان در سخنرانی تبریکات خودشان گذشته نچندان دوری کشور عزیزمان را به یاد آوردند و واقعا هم ما در یک مدت کوتاهی که استقلال دولتی همون را جشن میگیریم به عرصه جهان ملت خود را همچون ملت تمدن ساز، همچون ملت فرهنگ آور، همچون ملت بنیادکار معرفی کرده توانستیم. چیزی به خاطر می رسد که اگر در یک دوره خیلی نازک تاریخی مسئولیت جمهوری سازی و مسئولیت ملت سازی به دوش فرزندان صادقی همین ملت شروع از استاد صدرالدین عینی، علامه باباجان غفوروف، قهرمانان تاجیکستان شیرینشاه شاه تیمور، نصرت الله مخزوم و دیگران افتاده باشد، در زمان دیگری تاریخی همین گونه مسئولیت جدی به دوش پیشوای معظم ما پرزیدنت محبوب کشورمان امامعلی رحمان واگذار گردید و توسط اندیشه های خردمندانه خویش در یک مدت کوتاه توانستند که نام تاجیکان را، کشور تاجیکستان را به عرصه جهان معرفی کنند و امروز تاجیکستان صاحب استقلال ما در عرصه جهان به صفت یک کشور آباد، یک کشور بنیادکار، یک کشور صلح آور شهرت پیدا کرده است و می سزد که از خدمت‌های ماندگاری سرور کشورمان یاد کنیم و تمام
شهروندان کشور عزیزمان را به این جشن فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتیمان مبارکباد گوییم. امروز خوشبختانه روز بود برای اهل فرهنگ، برای تمام مردم تاجیکستان با شرافت 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان. امروز ما از طرف پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان سزاوار جایزه عنوان گردیدیم و بگذار همیشه تاجیکستان ما آباد و سربلند باشد. امروز برای اهل هنر و فرهنگ یک روزی خیلی خوش، روزی خیلی سعید آمد که بخشیده به 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در کاخ ملت پرزیدنت کشور، اساسگزار صلح و وحدت، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بسیار سخنرانی خیلی خوب انجام داد که در این سخنرانی پیشوای ملت در اطراف پهلوهای حیات سیاسی و اجتماعی و فرهنگی کشور به حاضرین خیلی بر اعلی برآمد کردند و این ما را اهل هنر را وادار میکند که برای پیشرفت جمهوری تاجیکستان صاحب استقلالمان همیشه سعی و کوشش کنیم اهل هنر در تربیه جوانان و نسل نورس و در تربیه متخصصین ساحه فرهنگ کوشش و غیرت زیادی را به جا بیارند و در این جاده غیرت کنند و تربیه جوانان را درست به راه مانند. ما از این ابتکار و از قدردانی پرزیدنت کشور بسیار سربلند هستیم و کوشش به خرج بدهیم که سیاست امروزه دولت را پیش بریم در همه ساحه ها و مخصوصا در ساحه فرهنگ. باید کوشش و غیرت نماییم که اثرهای بهترین و سرودهای بهترین و نواهای بهترین را بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت کشور ایجاد کنیم و برآمد کنیم. امسال در پیام نوبتی خود پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی امام علی رحمان او در سخنرانیش درباره 20 سالگی فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی، یعنی در اعلان نمودن 20 سالگی فنهای طبیعت شناسی علمای دقیق اعلان نمود و ما این کار رو سرمشق خود کرده با تمام تیاری ها برای یک جایزه که از طرف پیشوای ملت جایزه پرزیدنتی دایر با فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی پیشنهاد شدیم و از ولایت سر کرده تا جمهوری ما سزاوار جای نمایان گشته. امروز سزاوار دیپلم شدیم که این من یکی از شخص‌های هستم که اولین شده از دست پیشوای معظم ملت دیپلم نخستین را گرفتم و من بسیار خوشحالم. تشکر زیاد و منتداری خیش را برای پیشوای معظم ملت بیان میکنم و اطمینان کامل دارم که من بعدم در تمام سرسبزی خرم تاجیکستان برای نسل نورس خدمت میکنم. باعث خرسندی است که بار اول از طرف محترم جناب عالی برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی جایزه دولتی سپارده شد. همه این غمخواری محترم جناب عالی به آموزگاران و عالمان می باشد که ما آموزگاران نیز در
فعالیت خود بسیار شاگردان را در سمت بین المللی و در سطح جمهوری بیشتر تیار نماید. مینتداری خود را از نام گیرندگان جایزه دولتی برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی میرسانم که ما نیز کوشش می‌نماییم در آینده در این سمت باز بسیار شاگردان را در سطح بین المللی آماده نماییم. امروز با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم پیشوای ملت امام علی رحمان یک گروه عالمان آموزگاران در ساحه فنهای ریاضی طبیعت شناسی و دقیق و با جایزه دولتی جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانده شدند. خرسندی آور است که در دوام سخنرانی‌های خود محترم جناب عالی بارها برای آموزش فنهای دقیق برای مردم سخنهای نیک گفتند. در دایره اعلان شدن آموزش فنهای دقیق در دوام سالهای 2020-2040 ما عالمان جوان و آموزگاران در ساحه تکنولوژی اطلاعاتی برای آماده نمودن متخصصان جوان بسیار کوشش خواهیم کرد و در آینده برای رشد اقتصادیات جمهوری تاجیکستان سهم خود را می‌رسانیم. واقعا امروز باعث خرسندی و سرفرازی است که ما با پیشوای معظم ملت، با پیشوای محبوب ملت محترم امام علی رحمان در تالار بشکوه قصر ملت واخوردیم. پیشوای معظم ملت در سخنرانی‌هاشون بار دیگر اعتماد و اعتقاد و باوری کامل خود را و تکیه داشتن خود را به جوانان جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند و باعث خرسندی است که بعد صاحب استقلال گشتن جمهوری تاجیکستان در توجه خاصه به جوانان ظاهر کرده می شود و در این ساحه یکی از جایزه های بانفوذ جایزه به نام اسماعیل سامونی تأسیس داده شده است که امروز خوشبختانه ما صاحب این جایزه گشتیم. همین را گفتنیم که در زمان برخورد تمدن ها و چالش های جهانی ما باید جوانان از یک گریبان سر برآورده در نزد پیشوای معظم ملت خود سرجم باشیم و تاجیکستان عزیز را صدقاً دوست داریم. از فرصت مناسب استفاده برده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با یکایک تاجیکان جهان شادباش میگویم. باوری کامل داریم که ما جوانان بازم تاجیکستان عزیز را رشد میتیم، ترقی میتیم و سهم ارزنده خود را در علم تاجیک میگذاریم. خوشحال از آنیم که در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان امروز ما از طرف پیشوای ملت سزاوار جایزه دولتی به نام اسماعیل سامونی برای عالمان جوان در ساحه علم و تکنیک سزاوار شدیم. یعنی این ما جوانان را وادار می‌سازد که باز هم با یک مسئولیت زیاد بهر وطن عزیز خدمت صافدلانه نماییم. هوشیاری زیرکی سیاسی را از دست ندهیم و بهر آبادی وطن، بهر پیشرفت علم و تکنیک کشور صادقانه خدمت نماییم. من باباجانов جوربای جمعبایویچ آموزگاری فن فیزیکی لیتسه دانشکده پلی‌تکنیکی شهر خوجند هستم. برایم باعث خوشنودی و سرفرازی است که امروز یکی از اولین جایزه‌دارانی که برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی جایزه دولتی تشکیل گردید و ما امروز خرسند از آن هستیم که گیرندگان این جایزه دولتی گردیدیم. به همگان معلوم است که سالهای 2020-2040 اعلان گردیدن 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در کشور از طرف پیشوای ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان اعلان گردیده بود. از این لحاظ ما آموزگاران جوان علاوه آموزگاران فنهای دقیق کوشش به خرج داده ایستادیم که سطح و صفت تعلیم را از این فنها باز هم بالاتر نموده به رشد این فنها حصه‌گزار باشیم. برای بنده و شاگردانمان سال تحصیل 2020-2021 خیلی سالی باقرار گردید. از جمله شاگردانمان در المپیادهای جمهوریوی و بین‌المللی از فن فیزیک شرکت ورزیده به دستاوردهای خیلی بلند نائل گردیدند. از جمله 2 نفر شاگردانمان در المپیاد بین‌المللی انتالیا شرکت ورزیده سزاوار جایهای یکم و سوم گردیدند. اینچنین
5 шогирдонамон дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат варзида ғолибиятҳо ба даст оварданд. ман ин фурсатро истифода намуда аз номи худам, аз номи гирандагони ҷоизаи давлатӣ, аз номи омӯзгорони ҷавони фанҳои дақиқ изҳори сипоси худро ба пешвои миллат расонидани ҳастам, ки он нафар таваҷҷӯҳи худро дар ин соҳа, дар ин самт ва дар ин фанҳои табиатшиносӣ гузошта истодаанд. имрӯз сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон қоҳир расулзода бинои факултети фармасевтии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Синоро пас аз таъмири пурра ва муҷаҳҳазгардонӣ мавриди истифода қарор доданд. бо ифтитоҳи иншоо дар самти таҳсилоти олӣ, рушди илм, ҷорӣ намудани технологияи нави омӯзиш, инкишофи малакаи касбӣ, шароити мусоид барои корҳои илмиву инноватсионӣ ва мукаммалкунии пояи моддии техникии донишгоҳ, роҳандозӣ намудани усулҳои ба нақшагирии стратегӣ ва идоракунии системавӣ имкони беҳтар фароҳам оварда шуд. тафсилот дар ин бора. бо мақсади таъмини таҳсилоти фарматсевтӣ соли 1981 факултети фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъсис дода шуда, бо сабаби фаъолияти тӯлонӣ бино ба таъмир ниёз пайдо карда буд. дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазорати маориф ва илм, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва раёсати донишгоҳ иншоотро пурра таъмир намуда, муосиртарин ашёи хонишро дастрас намуданд. шурӯъ аз синфхонаҳои фанӣ то толору маҷлисгоҳи факултет ба талаботи замон мутобиқ гардонида шудааст. дар назди донишгоҳ маркази таълимии илми истеҳсолӣ фарматсия ташкил карда шуд, ки ин як такони ҷиддӣ барои гузаштани дарсҳои амалӣ, таҷрибаомӯзӣ ва гузарондани корҳои илмӣ ба факултети фарматсевтӣ мебошад, ки факултети фарматсевтӣ ки аз соли 1981 ташкил карда шуда буд, ҳамчун чунин пойгоҳи гузаштани таҷрибаомӯзӣ, гузарондани корҳои илмӣ ва таълимию илмиро надошт. дар ҳақиқат ино ҳозира вақт ба дар ин ҷа таҷҳизотҳои наворид карда шуд ва рушду нумӯи соҳаи фарматсия дар ин марказ боз беҳтар карда шуд. дар ҳақиқат дар ин марказ донишҷӯён омӯхта ҳамчун мутахассиси баландихтисос дар оянда ба ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати худро мекунанд. албатта сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода зимни шиносоӣ бо шароити иншоот масъулонро вазифадор намуд, ки дар баробари фароҳам овардани шароити мусоиди илмомӯзӣ ҳамзамон сатҳи таълиму тарбияро боз ҳам баланд бардошта, мутахассисони варзидаи соҳавӣ ва ҷавобгӯи бозори меҳнатро омода созанд. вобаста ба амалисозии сиёсати давлатӣ дар соҳаи фарматсия соли 2016 баҳри таъмини таҳсилоти босифати фарматсевтӣ ва робитаи илм бо истеҳсолот дар назди факултети фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино маркази таълимию истеҳсолии фарматсия таъсис дода шуд. марказ марҳила ба марҳила фаъолияти худро васеъ намуда, барои таҷрибаомӯзӣ ва дарсҳои амалии донишҷӯён имкониятҳои навро фароҳам овард. марказ аз 4 бахши асосӣ аз ҷумла коркарди мавод дар шакли ҳаб ва ғилофак, коркарди гиёҳҳои шифобахш, экстраксияи маводҳои доруворӣ ва коркарди маводи дорувории моегӣ бо дастгоҳҳои муосири фарматсевтӣ иборат мебошад. тамоми шароиту имкониятҳо барои таъмини нерӯи зеҳнии довталабон дар маркази фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва инчунин барои корҳои гузарондани корҳои илмии тадқиқотӣ дар маркази фарматсия муҳайё гардидаанд. марказ имрӯз дорои шароити истеҳсоли маводҳои доруворӣ дар асоси гиёҳҳои шифобахши ватанӣ пурра имконпазир гардонида шудааст. зиёда аз 10 навъи гиёҳҳои шифобахши дар ватан рӯяндаро дар марказ коркар карда мешаванд. моддаҳои фаъоли биологӣ аз таркиби гиёҳҳои шифобахш тавассути дастгоҳҳои муосири фарматсевтӣ ба амсоли экстрактор, капсулятор, таҷҳизоти ротор, испаритель коркар карда мешаванд. моддаҳои фаъоле ки аз гиёҳҳои шифобахш истихроҷ мегарданд тавассути
таҷдидотҳои замонавӣ ба хока мубаддал гардонида шуда. Дар асоси моддаҳои фаъоле аз таркиби гиёҳҳои шӯбаз истихроҷ шаванда шаклҳои дороворӣ дар шакли ҳаб ва ғилофакҳо истеҳсол карда мешаванд. минбаъд дар марказ гузаронидани машғулиятҳои лексионӣ, амалӣ, корҳои лабораторӣ, ташкили курсҳои бозомӯзии баъди дипломии ихтисосмандони соҳаи фарматсия, таҷрибаомӯзӣ ва иҷрои корҳои дипломӣ, тайёр намудани эксперт, маълумотдиҳанда оид ба маводи дороворӣ, ташкил ва гузаронидани барномаҳои омӯзишӣ, семинарҳо ва лексияҳо барои донишҷӯёну устодони муассисаҳои олию миёнаи тиббӣ ва гурӯҳҳои мухталифи кормандони соҳаи тандурустӣ, ташкили корҳои илмӣ тадқиқотӣ ва назорати иҷроиши онҳо, коркарди роҳҳои нави хизматрасонии фарматсевтӣ ва дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ, коркарди доруҳои нав ва маводи парафарматсевтӣ, омода намудани мутахассисони ҷавон ва баландбардоштани малакаи мутахассисони илмӣ ва илмӣ педагогӣ имконпазир аст. сарвазири мамлакат ба истифода супоридани иншоотро тӯҳфаи арзандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва рӯзи кормандони соҳаи тиб ба омӯзгорон ва донишҷӯёни ин боргоҳи илму маърифат арзёбӣ намуданд. дар шаҳри Душанбе дар шакли маҷозӣ ҷаласаи 18-уми вазирони фарҳанги кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. дар ҷаласа роҳбарони соҳаи фарҳанги ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, Қазоқистон, ҷумҳурии халқии Хитой, Қирғизистон, ҷумҳурии исломии Покистон, Федератсияи Россия, Тоҷикистон, Узбекистон ва дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай ширкат варзиданд. ҷаласа таҳти раёсати вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Зульфия Давлатзода доир гардид. вазирони фарҳанги кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ вазъ ва дурнамои рушди ҳамкориҳоро дар соҳаи фарҳанг дар доираи созмон баррасӣ карда, оид ба иҷрои созишномаи байни давлатҳои узви созмон дар соҳаи фарҳанг ва созишномаҳои дар вохӯриҳои қаблии вазирони фарҳанг ба имзо расида табодули назар карданд. тарафҳо ҷонибдории худро аз рушди минбаъдаи робитаҳои фарҳангии бисёрҷониба ва дуҷониба дар чаҳорчӯбаи созмон таъкид карда, ҳамдигарфаҳмии байни халқҳо, ҳифзи гуногунрангии фарҳангҳо, эҳтироми байни ҳамдигарӣ ва интишори иттилоот дар бораи анъана ва урфу одатҳои халқҳои ҳафзаи созмони ҳамкории Шанхайро омили таҳкими ҳамкориҳо арзёбӣ намуданд. дар поёни мулоқот тарафҳо ба Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкили муваффақонаи вохӯрии вазирони фарҳанги кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай изҳори сипос намуда, ибрози умедворӣ карданд, ки ҷаласаи навбатии вазирон дар шакли мулоқоти шахсӣ баргузор мешавад. тавофуқ ҳосил шуд, ки ҷаласаи навбатии вазирони фарҳанги кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай дар соли 2022 дар ҷумҳурии Узбекистон баргузор шавад. имрӯз дар шаҳри Душанбе даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҷамъбаст карда шуд. даври шаҳрии озмун бо иштироки доираи васеи иштирокчиён ва коршиносону мутахассисони соҳаи фарҳанг дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ҷамъбаст ва ғолибон қадршиносӣ гардиданд. гузариши ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ. дар маросими тӯҳфасупорӣ ба ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, муовини раиси шаҳри Душанбе Маъсума Муинӣ аз аҳамияти ин чорабинии фарҳангӣ дар таърихи навини кишвар маълумот дода, иштирокчиён ва ғолибони озмунро аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, хоса раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ табрик намуданд. ҳамчунин зимни баромади худ раиси ҳакамони озмун аз баргузории сесолаи тадбири мазкур дар кишвар ҳарф зада, иброз дошт, ки ин озмун тавонист дар ин муддат соҳибистеъдодонро муаррифӣ созад. маврид ба зикр аст, ки дар озмуни шаҳрӣ 167 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ аз 4 ноҳияи пойтахт дар 3 номинатсия композиторӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ дар жанрҳои академӣ, анъанавӣ ва эстрадӣ қувва озмуданд. зимни ҷамъбасти озмун муовини раиси шаҳри Душанбе ва раиси ҳакамони озмун дар вазъияти тантанавии ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи манро бо мукофотҳои таъсисдодаи кумитаи тадорукот қадрдонӣ намуданд.
дар вазъияти тантанавӣ ғолибони озмун бо мукофотҳои пулӣ ва диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонида шуданд. ман айни ҳол хатмкунандаи мактаби махсуси мусиқӣ ба номи Зудулло Шаҳидӣ мебошам ва тӯли 11 сол дар ин мактаб таҳсил кардам. Тайёриҳои ҷиддӣ ҳаст ба даври ҷумҳуриявӣ ва умедворам ки дар даври ҷумҳуриявӣ низ сазовори ҷои намоён мегардам. дар озмуни Тоҷикистон ватани аз ман иштирок карда сазовори ҷои дуюм гаштам ва аз ин ман хеле хушҳол мебошам ва мехоҳам дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои намоён гардам. дар озмун композиторон, сарояндагон, навозандагон, ҳунармандон, гурӯҳҳои ҳунарии назди раёсат, шуъба ва бахшҳои фарҳанги пойтахт ва ноҳияҳои он, муассисаҳои таълимии соҳаи фарҳангу санъат ва истеъдодҳои алоҳида иштирок карда, асарҳояшонро дар шакли яка ва гурӯҳӣ пешниҳод карданд. пас аз ҳунарнамоӣ довталабон аз ноҳияҳои Исмоилӣ Сомонӣ, Синно, Фирдавсӣ ва Шоҳмансур ҳакамон 66 нафар ғолибонро дар номинатсияҳои оҳангсозӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ дар жанрҳои академӣ, анъанавӣ ва эстрадӣ муайян карданд. акнун 66 нафари ғолиби даври шаҳрӣ дар даври ниҳоии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман барои шоҳҷоиза мубориза хоҳанд бурд. ҳамасола дар Тоҷикистон 18 август ҳамчун рӯзи табибон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳамоишҳои идона ороста шуд. тафсилот дар гузоришҳои ҳамкорони мо. дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷашни меътабару боиси тафохури ҳар як тоҷикистонӣ мебошад, беморхонаи вилоятӣ дорои беҳтарин тӯҳфаҳои арзанда гардидааст ки яке аз онҳо дастгоҳи оксигенбарорӣ мебошад. дар асле набудани чунин дастгоҳ барои беморхонаи вилоятӣ ва дигар муассисаҳои тиббии вилоят мушкилии асосӣ маҳсуб меёфт. кунун бошад бо дастгириҳои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ин дастгоҳи муосири гаронарзиш дастраси табибони ҳозиқу ғамхори вилоят гардид. мутахассисони соҳа иттилоъ доданд ки бо дастгирии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 30 адад чунин дастгоҳи истеҳсоли оксигени тиббӣ ба Тоҷикистон ворид гардидааст ки аз давлатҳои Италиё ва Туркия оварда шуданд. 3 адад чунин дастгоҳ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон интиқол дода шуда, дастгоҳҳо дар беморхонаҳои марказии ноҳияҳои Дарвозарӯшон ва шаҳри Хорух насб карда шуданд. насб аз Хорух сар кардем, беморхонаи марказӣ ҳама ҷо қарор дорем. Якум компрессор дорад, баллони заправка мекардем барои баллон ҳаво, баъд генератори оксиген, баъд баллони ва дорад оксиген. аз он ҷо ба дохили бино реаниматсия, оператсиони боз шӯъбаи ҷарроҳиҳо ҳаст. онҷо ба 14 нуқта тақсим карда мешавад. дар як шабона рӯз до 16 баллона заправка карда метавонад. дар як соат, 1.5 соат, 1 соату 30 дақиқа як баллон пур мекунад. барои дастгоҳи истеҳсоли оксиген бинои алоҳида сохта шуда, дастгоҳ барои 14 нуқтаи таъминоти оксигении беморхона хизматрасонӣ дорад. дастгоҳи дигаре ки барои табибон чун тӯҳфаи идона тақдим гардидааст, ин дастгоҳи нави ташхиси видеоии эндоскопия ва ҷарроҳӣ мебошад ки маблағи умумии он $25,000 амрикоиро ташкил медиҳад. ин дастгоҳ дар ташхиси мебаъдаи касалиҳои дарунии беморон муҳимияти хоса дошта, на танҳо тӯҳфаи идона барои табибони корозмудаи беморхонаи вилоятӣ, балки барои кулли сокинон маънидод мегардад. мо метавонем ки тавассути ин гастроскоп беморонро бе маҳдудият аз ташхис гузаронем ва мумкин касоне ки дорои захми меъда бо хунравӣ бошанд, ки бо ин аппарат мешавад ки хунравиро ман кунем бо ёрии электрокоагуляторе ки дар дуруни ҳамин гастроскоп вуҷуд дорад, қатъи ҳама кор кунем. дар баробари ин гастроскоп ба мо бронхоскоп низ аз тарафи Вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст ки вай ҳам дорои чунин имкониятҳои бисёр аст. то ҳозир дар вилоят видео бронхоскоп вуҷуд надошт. ташхисҳое ки то ҳозир ғайриимкон буданд барои дидани мо ҳозир
бо таҷҳизоти мазкур хеле осон шуда. дастгоҳи нави ташхиси видеои эндоскопия ва ҷарроҳӣ дар беморхонаи вилоятӣ насб гардида ба кор шурӯъ намудааст ки кори табибонро ба маротиб осон намуда баҳри таҳқиқи бемориҳои узвҳои дарунии ҷисми инсон муҳимияти хоса дошта, боз як дастоварди навбатии соҳаи тандурустии вилоят дар даврони соҳибистиқлолии ватан маҳсуб меёбад. در قصر فرهنگ به نام ابا عبدالله رودکی مرکز ولایت شهر خوجند بخشیده به روز کارمندان صحی تندرستی چاره‌بینی با شکوه دایر گردید. امسال بخشیده به روز کارمندان صحی تندرستی 100 نفر طبیبان ولایتی سوغ سزاوار عنوان علاجی صحی تندرستی تاجیکستان شدند. در چاره‌بینی مذکور معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان شادیخان جمشید و رئیس ولایت سوغ رجب احمدزاده شرکت ورزیدند. قید گردید که امروز کارمندان ساحه در صف پیش با بیماری سرایتی کووید 19 مبارزه می‌برند. همساله مبلغ‌گذاری صحی تندرستی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان افزون گردیده. امسال برای رشد و پیشرفت ساحه 200 میلیون سومانی روانه گردیده است. در چاره‌بینی همچنین نام غالبان آزمون سردکتری بهترین ریاست تندرستی ولایت سوغد اعلام گردید. در جنبش چاره‌بینی کارمندان پیشقدم صحی تندرستی ولایت سوغد با افتخارنامه و تحفه‌های خاطره‌ای قدرشناسی گردیده. برنامه جالب کنسرتی ریاست فرهنگ ولایت به چاره‌بینی حسن تازه ضم نمود. در کاخ سوغدیان شهر خوجند با اشتراک رئیس شهر خوجند فردوس شریفزاده و طبیبان به مناسبت روز کارمندان صحی طب چاره‌بینی تنتنوی برگزار گردید. مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت طبق دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان پیوسته کوشش به خرج می‌دهند که موقع طبیبان بهتر و درجه خدمت رسانی به اهالی باز هم بلندتر برداشته شود. از جمله سال 2021 با مقصد بهتر کردن تامینات مادی و تکنیکی مؤسسه‌های طبی ولایت جهت حفظ صحتی عامه و عملی نمودن برنامه‌های دولتی 592.4 میلیون سومانی جدا کرده شد که نسبت به سال سپری گردیده 64.8 میلیون سومانی زیاد می باشد. سپس به یک قطار پیشرفتان ساحه سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای تقدیم کرده شد. بخشیده به روز کارمندان صحی طب در شهر کونیبادام جمع آمدی تنتنوی برگزار گردید. در چاره‌بینی رئیس شهر کونیبادام اشتراک و سخنرانی نموده کلی کارکنان صحی طبی شهر را با عید کسبیشان تبریک گفت. از جمله قید کرد که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر در پرتو سیاست خردمندانه راهبریت دولت و حکومت جمهوری جهت پیشرفت صحی تندرستی چاره‌های ضروری اندیشیده رشد ساحه را مورد توجه دائمی میخش قرار داده است و امکانیت‌های موجوده در این سمت ثمرناک استفاده برده می‌شوند. در ساحه تندرستی شهر طی سال‌های اخیر یک قطار تدبیرهای سودمند انجام داده شده، ساختمان و تجدید مرکز و خانه‌های سلامتی، بیمارخانه و درمانگاه‌ها ساخته شده، خریداری نمودن تجهیزات معاصر به راه مانده شده، مبلغ‌گذاری این ساحه مهمی حیات سال از سال افزایش می‌یابد. برای پیشگیری بیماری کووید 19 از طرف پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوغد شهر کونیبادام صاحبکاران و سخاوتمندان شهر موادهای داروواری لباسهای محافظتی فردی موادهای بی‌ضررگردانی تجهیزاتها و مالهای طبی طریق رایگان برای بیماران و کارمندان طب رایگان تحفه کرده شد. سال 2021 یک عدد دستگاه نفسدهی صنعی به مبلغ 270,000 سومانی، اینچنین دو عدد تجهیزات‌های اولتراسدایی پورتاتیوی به مبلغ 102,000 سومانی و یک عدد رنتگن رقمی از حساب وزارت تندرستی وارد شدند. چاره‌های اندیشیده امکانیت فراهم آورد که سطح و صفت خدمترسانی طبی به اهالی بهتر گردیده، دسترسی بیشتری اهالی به خدمترسانی طبی و بلندشوی سطح معرفت طبی و سانیتری اهالی پیشروی‌ها به قید گرفته شوند. در آخر به یک قطار فعالان سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای سپارده شد. در مرکز مأموری ولایت ختلان شهر باختر بخشیده به روز کارمندان ساحه تندرستی با اشتراک رئیس ولایت ختلان و دایره وسیع طبیبان شهر و نواحی ولایت و دیگر ساختارها چاره‌بینی ادانه برگزار گردید. قبل از آغاز چاره‌بینی تنتنوی در درآمدگاه تئاتر موسیقی مستکوی به نام اتام محمدجانوی شهر باختر نمایش محصولات ساحه طب معاصرترین دستگاه‌های وارد شده گل و گیاهای شفابخش و لوازمات طبی به نمایش گذاشته شد. مهمانان از این نمایشگاه دیدن نموده مسئولان گوشه ها بابت منفعت و شفابخشی محصولات گذاشته شده معلومات دادند.
раиси вилояти хатлон қурбон ҳакимзода зимни суханронии хеш аҳли толоро ки аксаран ходимони муассисаҳои тиббии вилояти хатлон буданд ба ифтихори иди касбияшон табрику шодбош намуда зикр дошт ки дар давраи паҳншавии бемории сироятии COVID-19 шумо кормандони соҳаи тандурустӣ тавонистед бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва садоқат ба савганди касбии хеш бо фаъолияти шабонарӯзӣ вазифаҳои пурмасъули дар пешатон гузошташударо сарбаландона иҷро намуда ин рисолати азалии хешро то ба ҳол идома дода истодаед ва сазовори миннатдории тамоми мардуми сарбаланди тоҷик ва роҳбарияти олии мамлакат гардидед. муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфия Абдусамадзода зимни суханронии хеш изҳори умедворӣ намуд ки кормандони соҳаи тандурустии ҷумҳурӣ бахусус табибони вилояти хатлон барои баланд бардоштани дараҷаи хизматрасонии тиббӣ ва ба ҳаёт татбиқ кардани тарзу усулҳои нав ба нави муолиҷа мустаҳкам гардонидани саломатии халқ пешгирии паҳншавии бемориҳо кӯшиши бештар ба харҷ медиҳанд. дар охири ҷамъомади тантанавӣ ба чанде аз табибони ҳозиқ ҷоизаи таъсисдодаи раиси вилояти хатлон бо номи ворисони сино ба маблағи 5000 сомонӣ инчунин ба муҳаққиқоне ки дар соҳаи тиб рисолаи номзадӣ дифоъ карданд 5000 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон имрӯз озмуни вилоятии беҳтарин муассисаи тиббии сол, беҳтарин табиби сол, беҳтарин корманди миёнаи тиббии сол ва беҳтарин дастоварди соҳаи тиб дар вилоят натиҷагирӣ карда шуда ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва мукофотпулии муқаррар гардида сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин ба як қатор табибони хизматнишондода ва фаъолони соҳаи тибби вилоят сипосномаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва медалҳои хизматии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. чунин як чорабинии идона дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ низ бо иштироки раиси ноҳия ва табибони муассисаҳои тиббӣ баргузор гардид. роҳбари беморхонаи марказии ноҳия назди ҳозирин суханронӣ намуда қайд дошт ки аз оғози даврони соҳибистиқлолии кишвар ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда барои пешрафти ин соҳаи ҳаётан муҳим тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ менамояд. раиси ноҳия кулли кормандони соҳаи тандурустиро ба иди касбияшон табрику таҳният гуфта аз ҷумла афзуд ки рушди ҳадафмандонаи соҳаи тандурустӣ ва вусъати тоза пайдо кардани босозии он ба мо имкон медиҳад ки минбаъд тавассути баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ҷорӣ намудани усулҳои замонавии ташхису табобат муҳайё сохтани шароити муносиб барои густариши шаклҳои гуногуни хизматрасонии тиббӣ таблиғи тарзи ҳаёти солим ва бо ҳамин роҳ ба ташаккули миллати солим ноил гардем. зеро саломатӣ барои инсон сарвати бебаҳост ва ҳифзу нигоҳубини он масъулияти хеле бузург аст ки ин вазифа дар навбати аввал ба дӯши шумо табибон вогузор шудааст. сипас ба як қатор пешсафони соҳа унвони аълочии тандурустӣ, сипосномаву ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ дар толори фарҳангии донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ҷамъомади идона баргузор гардид. дар ин чорабинӣ муовини раиси ноҳияи Данғара иштирок ва суханронӣ намуда аҳли толорро ки аксаран ходимони муассисаҳои тиббии вилоятанд ба ифтихори иди касбияшон шодбош гуфтанд. таъкид намуданд ки соҳаи тандурустӣ ҳамчун самти асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ пешрафти бузург намуда бо биноҳои замонавӣ, таҷҳизоти муосир, табибони таҷрибадору соҳибтахассус таъмин гардида вазъи хизматрасонии тиббӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. қайд гардид ки ифтитоҳи маҷмӯаи дӯстии Тоҷикистону Ӯзбекистон дар ноҳияи Қубодиён, беморхонаи вилоятии сиёратӣ дар ноҳияи Данғара, мавриди баҳрабардорӣ қарор додани марказҳои ташхисию таълимии тиббӣ дар шаҳру ноҳияҳои Бухтар, Данғара, Вахш, Қубодиён, Ёвон, Ховалинг бори дигар аз дастгириҳои роҳбарияти олии сиёсии кишвар дар самти рушди соҳаи тиб гувоҳӣ медиҳад. махсусан давоми 2 соли охир табибони вилояти хатлон дар баробари пизишкони ҷаҳон дар пешорӯи бемории сиёратии нав коронавирус қаҳрамонона истодагарӣ намуда шабу рӯз баҳри ҳифзи сиҳатии мардум мубориза бурда намунаи баланди ватандӯстию инсондӯстӣ нишон доданд ва садоқати худро ба касби интихоб намудаашон исбот карданд. гуфта шуд ки донишгоҳи давлатии тиббии хатлон низ ҳамчун
ҳамчун муассисаи омодакунандаи кормандони соҳаи тандурустӣ минбаъд низ баҳри ба пуррагӣ таъмин намудани муассисаҳои соҳа бо кормандони баландихтисос фаъолияти худро пурсамар ба роҳ монда дар мубориза бар зидди ҳамагуна бемориҳо ҳиссагузор мебошанд. дар вазъияти муносиб якчанд нафар кормандони муассисаҳои тандурустии ҳудуди ноҳия ки давоми як соли охир бо фаъолияти назарраси худ дар ҳифзу беҳсозии саломатии аҳолӣ ҳиссаи арзанда гузоштанд бо сипосномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. зимни ҷаласаи тантанавӣ бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб раиси ноҳияи Ёвон табибонро бо иди касбияшон муборакбод гуфта аз ҷумла зикр намуд ки табибон ҳамчун идомабахши рисолати инсонпарваронаи алома ва табиби ҳозиқ Абуалӣ ибни Сино бори гарони масъулияти саломатии мардумро бар дӯш доранд ва бинобар ҳамин дар ҷомеа соҳиби мақому мартаба иззату икром ва шарафи бузург мебошанд. зикр шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди бо мароми соҳаи тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ пайваста чораандешӣ мекунад ва ҳамин аст ки таи солҳои охир ин соҳаи ҳаётан муҳим дар ноҳия тараққӣ ёфта сатҳу сифати фаъолияти табибон ва дараҷаи хизматрасонии онҳо нисбатан беҳтар гардидааст. дар соҳаи тандурустии ноҳия зиёда аз 263 нафар табибон ва умум 2073 нафар кормандони соҳаи тиб дар ноҳия кору фаъолият дорад. дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат тамоми кормандони соҳаи тандурустӣ ба COVID-19 ки аз соли 2019 омадааст мубориза бурда истоданд ва солимии ҷомеа дар ноҳия беҳтару хубтар шудааст. қайд гардид ки таи солҳои соҳиби истиқлолии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ду маротиба ба беморхонаи марказии ноҳия ташриф оварда бо кормандони соҳа суҳбати озоду самимӣ оростанд. таваҷҷӯҳи зиёди роҳбари давлат ба рушди тадриҷии соҳаи тандурустӣ мисли дигар табибони тоҷик масъулияти кормандони соҳа дар ноҳияи Ёвонро низ ҷиҳати беҳтар кардани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтар намуд. дар ҷараёни чорабинӣ ба як қатор табибони фаъол тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ифтихорнома ва сипосномаҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон шӯрои ҷанговарони интернатсионалист бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ва беморхонаи марказӣ тақдим карда шуд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хувалинг рӯзи табибонро бо аёдати собиқадорони соҳа ва супоридани тӯҳфаҳою табрикот оғоз намуданд. собиқадорони соҳа барои ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумат миннатдории хешро баён карданд. дар толори маҷлиси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба ин муносибат ҳамоиш доир гардид ки раиси ноҳия ва дигар баромадкунандагон кормандони тандурустиро бо рӯзи касбияшон табрик гуфтанд. қайд карда шуд ки давоми солҳои соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи тандурустӣ дигаргуниҳои куллӣ ба назар мерасад ва бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои давлатӣ қабулу роҳандозӣ карда шуданд ки дар ин замина садҳо муассисаҳои нави тандурустӣ аз ҷумла марказҳои ташхисӣ муҷаҳҳаз бо муосиртарин таҷҳизоти тиббӣ беморхонаҳо ва марказҳои саломатию бунгоҳҳои тиббӣ сохта ба истифода дода шуданд. ба шаҳру ноҳияҳо беҳтарин мутахассисони дорои дараҷаи олӣ ва миёна равона гардиданд ки ба мардум хизмати тиббӣ мерасонанд. дар ноҳияи Хувалинг низ сол ба сол норасоии мутахассисон бартараф гардида хуруҷи бемориҳои сироятӣ ба маротиб кам шудааст. дар идомаи чорабинӣ ба кормандони соҳаи тибби ноҳия барои хизматҳои шоён ва беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. дар шаҳри Турсунзода кормандони соҳаи тандурустӣ иди касбии хешро бо тантана таҷриб намуданд. роҳбарияти беморхонаи марказӣ ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба муносибати иди касбияшон табрик гуфта таъкид доштанд ки хизматҳои арзанда ва заҳмати шабонарӯзии ворисони Сино дар ҳифзи саломатии аҳолӣ беандоза аст. ба хотири қадрдонӣ аз хизматҳои шоёнашон ба кормандони пешқадам, табибони ҷавон ва собиқадорони соҳаи тандурустӣ аз ҷониби маъмурияти беморхонаи марказӣ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. қайд гардид ки амалисозии барномаҳои давлатӣ, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоишҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои мақомоти иҷроияи маҳаллӣ оид ба таҷдиди сохтори беморхонаҳо аз ҷумла тартиби нави идоракунӣ, маблағгузорӣ, мувофиқгардонӣ ба талаботҳои наву муосир ва воридоти таҷҳизотҳои замонавӣ ба пешравии соҳат мусоидат намудааст.
بینندگان گرامی، این بود نشر جنبه 3 برنامه اطلاعاتی نوید منظور شما. برایتان شب خوش و خوب را تمنا میکنیم. خیر.